салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. дар имрӯза видео ман мехоҳам шумо дар намин намуд жимпиру намин намуд шӯбачаҳои беостина нишон диҳам ва нархошона гап занам. дӯстони азиз, ёдовар мешавам. дӯстони азиз, ёдовар мешавам ки абзори мо аз корвон, аз тарафи обтовӣ, дуюм дарвоза, сеюм ряд, ҳамин чизора ман абзор кардастам. нарх навошаш мода мефаҳмонам. ин нуқтаи савдо бори аввал омадагиям ва ҳозир мефаҳмонам шумода. анавай беостинои шӯбкачаҳо 380 сомонӣ будан. ин якум сорташ нест. якум сорташ 1200 ба фикрам 1500. и сорти нақстаршай. дараҷа ин намуд жимпирчаҳо 200 сомонӣ. ино ҳамаш бори бишкекан. ана ин намудаш 250 сомон кардиган боре. баъд бо инаи жимпирои бофтагӣ ҳастай, вале беҳад хеле мулоима, ки чӣ хеле меган шиталак нестай. сахти хушрӯбай дӯстони азиз. 200 сомон 250 сомон нархошон. и аллакай барои занҳои калонтар. марҳамат бинед. касое ки дар тоҷикистон ҳастед, биёед ва бозора як бори дига агар ёфтед ҳамин нуқтаи савдора, ҳамин дуюм дарвоза сеюм ряд тарафи обтовира харидорӣ кунед. мисол бинед агар нисбатан арзон боша. рости гап дӯстони азиз, ман ҳар видеода гап мезанам ва боз такрор мекунам ки ин видеоро мекунам ки шумо камакак нархҳоро тасаввурот пайдо кунед. мисол агар аз ягонҷо бо арзонтар ёфтед, хеле хуб харидорӣ кунед, вале қиматтар ёфтед, метавонед ки омада аз ҳамин ҷое ки ман гуфтаистам, омада аз ин ҷо нархнавора дида харидорӣ кунед. жимпиро анамино 200, 250, 300 ҳамхел нархҳо дорад. ана ин сиёш боша, и дарози хушрӯвай бофтшам бисёр нағзай 300 сомонӣ. марҳамат тамошо кунед. и размери калонай, размери калонша дора. ба чӣ хеле ки ба мо ҳами савдогар фаҳмондан, ана ин палточо, ана ин пашмако, ино кам мондагиян, бор омадагӣ нест имсол. набинед ино 500 сомона дора, 600 сомона дора. кадом намудеша ки баъд шумо метунед мехоҳед омада харидорӣ кунед. ҷа палточо ҳастай 600 сомон, 700 сомон. инам сорти дуюмшай, сортои аввалаш 1500 сомонай. худо хоҳад дар оянда ма шумода бо нишон метиҳам дӯстони азиз. баъд ана ин намуд френчо ҳастай. инам сорти дуюмшай 450 сомон, 550 сомон. чанд фасон дора. як чиз дига дӯстони азиз, ино бо сорти сеюму чорум доранд. аз 150 сомон сар мешава нархошон. барои ҳавай дӯстони азиз, бо метавонед ки ҳами вақти харидорӣ ҳами чизодам аҳамиятиед. 170 сомона ҳастай. ана ин намуд блестяш ё кардигано. баъд ана ин ваё ҳастай. инора нархоша ҳозир ман охирда гап мезанам, уҷода бисёртарай. ина ин ҳастай 240 сомон. остиноша бинед, ранги панҷчояи остинош ихе худаш безрукавка буре. кардиган 190, 200, 250 ҳами хел нарху дора дӯстони азиз. аз ин тарафам мебинем. ана ин намуд жимпир 250 сомон. ваяш остинаш 3/4 худаш боша. ваяй дарозиша намиқадар бинед. чанд ранг дора. баъд ана ин фасоншам хушрӯвай. ҳамашам хе пешаш ремчуккатиёро додаштага. иш неким калтатарай. нархошон яган 250 сомониян. материали ин ранги анамин палтуча буринай. ана бинед. иям остинаш 3/4 чӣ хеле гуфтам. размерои ино то размери 50 меша. ино бори қирғизистон ай дӯстони азиз. ана ин намуд жимпиро ҳастай. травка, материали травка 250 сомон.
беҳад мулоимай. Рости ҳамин материалҳои трафика ҳичи намешаванд. дариҷа бо ҳаст 280 сомона. Ино аллакай бофтшон хе сахтаки хушрувай. баъд рангоша бинед дӯстони азиз. И дарози бадам нест неким. иҷа 200 сомони кардигано ҳастанд. безрукавко дарозакан. ина бинед бофтагӣ дарози хушрӯ. аз ин замчишам ҳаст. ҳам плетёный ҳастай бофтагӣ. ҳамана ин материалош боша замшай. беустӣ намхе вай додагиай оро додашидагиай ба зару ба нигину дигар. дӯстони азиз, оянда дар бома дигар ҷора мебинам. ҳамин чизо шояд дар дигар ҷо арзон боша ё ин ки қимат боша. агар арзон ёфтам хеле хуб ба навор мегирам, бо шумо дама гап мезанам ҷоша. 350 сомон ана ин намуд ҷимпирои полосатый. ино то размери 52 размерош ҳастай. яманам хе чиай материалаш сахтакай хушрувай бофташ. инаи тараф бо анами хе безрукавко доран. ҳозир бо дигар чизошама нишон метиҳам дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки гуфтам кӯшиш мекунам бо ҷои арзонтарша ёфта гап занам. 180 сомон ана ин намуд ва ё панчо хеле калтачак палточои калтае ки остиношон 3/4. ино иҷа агар омадед бо шумо да арзон мекунанд. ё ки ҳамин бозора бинед. чӣ хеле ки медонед бозорда бо нарх наво мекунӣ. бо мисол 10 сум 20 сум метавонӣ ки фурори 280 сомон ана ин безрукавкои бофтагӣ дарози хушрувай. бинед чанд ранг дора. ғафсакай бофташ сахтакай. 280 сомонӣ истеҳсоли қирғизистон. ҳозир рости гап ҳамин бори ӯзбекистон арзонтарай. аз қирғизистон, аз хитой ва аз бишкек аллакай ва аз турсия аллакай баландтар. иҷада 250 сомона ана ин намуд ва ё ҳастай. жимпирчо ҳастай. ҳамашон остиношон 3/4. бинед ҳар хел фасон кадагиай. чӣ хеле ки гуфтам материалошон ана ин ранги палточа буринай драп буринай. материали драп ғафсакан некем. костюмча бури меояд, жимпирча бури меояд. ана ин сирхиш дарозаи остинаш. ина иношам дароз будай. ростига ба мин палто ё ин ки анамин суртукода ё жимпирода остини 3/4 мекунанд. ба ман шахсан маъқул нест. барои зимистонай хунукай ва остини 3/4 и зеб наметех гумон мекунам. бо ҳар кас хай вай хича дора. хости дили хича дора рости. иҷада палточаҳои размерои калон астай дӯстони азиз. марҳамат тамошо кунед. 500 сомон 700 сомон. албатта ки иам оригиналош нест. дуюм сортай. оригиналош инора 1500 2000 ва 3000 сомонай. на марҳамат тамошо кунед. иҷада куртко астай пухавико 380 сомона 480 сомона. дарози хушрӯ